дар маркази саломатии шаҳрии рақами 9 мулоқоти навбатии масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Сино бо роҳбарият, табибон ва кормандони муассисаи мазкур баргузор гардид. ҳадафи асосии чорабинӣ тарғибу ташвиқи арзишҳои ваҳдати миллӣ, баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва арҷгузорӣ ба дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар арзёбӣ гардид. зимни мулоқот масъулин доир ба аҳамияти таърихии рӯзи ваҳдати миллӣ, нақши калидии он дар таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва таъмини сулҳу субот дар ҷомеа андешаронӣ намуданд. таъкид гардид ки ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар таърихи навини Тоҷикистон саҳифаи тозаеро боз намуда, барои рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ, таҳкими ваҳдати ҷомеа ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум заминаи мусоид фароҳам овард. иштирокчиёни чорабинӣ зикр карданд, ки маҳз ба шарофати сиёсати хиратмандона ва сулҳпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат имрӯз Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлол, орому осуда ва рӯ ба рушд дар арсаи байналмилалӣ мавқеи шоисаро соҳиб гардидааст. дар ин раванд ҳифзу таҳкими ваҳдати миллӣ, эҳтиром ба арзишҳои давлатӣ ва баландбардоштани ҳисси масъулияти шаҳрвандӣ аз вазифаҳои муҳими ҳар як фарди ҷомеа маҳсуб меёбад. ҳамчунин дар ҷараёни мулоқот доир ба нақши кормандони соҳаи тандурустӣ дар пешрафти ҷомеа, ҳифзи солимии аҳолӣ ва саҳми онҳо дар татбиқи сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат сухан рафта, фаъолияти табибон ҳамчун нерӯи муҳим дар рушди соҳаи тандурустии кишвар муҳим арзёбӣ гардид. дар фарҷоми чорабинӣ иштирокчиён дар атрофи мавзӯъҳои матрҳшуда мубодилаи афкор намуда, омодагии худро барои саҳмгузорӣ дар таҳкими сулҳу ваҳдат, пешрафти ҷомеа ва татбиқи ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат изҳор доштанд. чунин мулоқоту суҳбатҳо дар арафаи таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ ба баландгардидани маърифати сиёсию ҳуқуқӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстию худогоҳии миллӣ ва арҷгузорӣ ба неъмати бебаҳои сулҳу оромӣ мусоидат менамояд.